Тоҷикистон ҷазо барои танфурӯшӣ ва ё фоҳишагиро сахттар кард. Пештар аз ин ҷарима барои танфурӯшӣ як маротиба, яъне аз 550 сомонӣ то ба 1100 сомонӣ боло бурда шуд. Иқдоми навбатӣ дар ҳоле рӯи кор меояд ки ҳомиёни ҳуқуқ қаблан аз Тоҷикистон хоста буданд ҷаримаҳоро зиёд накунанд. Ҷузъиёти тағйироти ахир дар қонунро аз ҳамкорам Абдулло Ашуров мепурсем ки ҳоло дар студия бо мост. Абдулло, салом ва нахуст бигӯ ки ин ҷаримаҳо бар пояи кадом қонун боло рафтанд ва аз кай? салом Шаҳло. Моҳи август чанд тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон ба иҷро даромад ки мувофиқи он ҷарима барои танфурӯшӣ боло бурда шудааст. Бар асоси моддаи 130 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз ин ба баъд барои машғул шудан ба фоҳишагӣ аз 1100 сомонӣ то 1650 сомонӣ ҷарима мекунанд. Тибқи ҳамин модда агар шахс дар давоми сол бори дуввум ин кирдорро содир кунад, аз 1650 то 2750 сомонӣ ҷарима ва ё то 15 шабона рӯз ҳабс хоҳад шуд. Бори охир Тоҷикистон соли 2015 ҷарима барои танфурӯширо боло бурда буд. Он вақт парлумони Тоҷикистон бо қабули тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҷазо барои танфурӯширо шадидтар кард ва ҳамчунин маблағи ҷаримаро барои ин ду қонуншиканӣ боло бурд. мувофиқи қонунҳои Тоҷикистон танфурӯшӣ ва ё фоҳишагӣ ҷиноят ба ҳисоб намеравад, вале ҷазои маъмурӣ дар шакли ҷарима ва ё дар ҳолати такроран содир шудани ин кирдор то 15 шабона рӯз ҳабсро дар пай дорад. Вале ҳомиёни ҳуқуқ ин ҷазоро низ сахт арзёбӣ мекунанд ва аз Тоҷикистон даъват карда буданд ки онро поён барад, чун танфурӯшон дар шароити зиндагии сахт қарор мегиранд. Хуб бубин Абдулло, ахиран блогерини тоҷик дар бораи танфурӯшӣ наворе бардоштанд ки сару садои зиёде ба по кард. Шояд ҳамин навор барои баланд бурдани нархи ҷарима асос гузоштааст. шояд Шаҳло, ангезаи мақомот ба эҳтимоли зиёд кам кардани танфурӯшӣ аз роҳи сахттар кардани ҷазо аст. аммо омор нишон медиҳад ки бештар кардани ҷарима дар чанд соли ахир шумораи танфурӯшонро коҳиш надод. Бинобар иттилои манобеи Вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон дар соли 2018 ҳудуди 6000 зан ҳамчун бадахлоқ ва танфурӯш сабти ном шуданд ки назар ба соли пешин 400 нафар бештар будааст. аз ин шумора 32 нафар ноболиғ буда 1500 нафар аз 18 то 30 сола ва боқимонда аз 30 сола боло ҳастанд. ҳарчанд кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон иддао кард ки ба ин омор розӣ нест, дар ин кумита дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфта буданд бинобар таҳлили онҳо шумораи занони танфурӯш дар Тоҷикистон ба маротиб камтар аз оморест ки Вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод кардааст. аммо магар чораи дигаре ба ҷуз аз боло бурдани ҷарима барои баргардондани занон аз ин роҳ амалӣ нашудааст, Абдулло? агар дар мисоли кумитаи кор бо занони Тоҷикистон бигирем, масъулони ин ниҳод мегӯянд барои занони танфурӯш барномаи вежа надоранд, аммо дар вохӯриҳое ки бо танфурӯшон доир мешавад, барои онҳо ҷои кор ё имконияти касб омӯзӣ пешниҳод мешавад. ҳарчанд гуфта намешавад дақиқан чӣ қадар аз чунин занон соҳиби кор ва маоши муносиб шуда дар корхонаҳо соҳиби ҷои кор гаштанд. дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон танфурӯшӣ як амали зишти ахлоқӣ ба ҳисоб меравад, аммо аз нигоҳи қонун ҷиноят нест ва танҳо ҷазои ҷинои маъмуриро дар пай дорад. дар айни замон ташкили фоҳишахона ва ё ҷалби духтарон ба фоҳишагӣ дар Тоҷикистон амали ҷиноӣ аст.